салому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт видеоҳои моро тамошо мекунед, канали моро дастгирӣ мекунед ва боваримон доред. хубе иншаллоҳ ҳаматон пешай наворо тамошо кардан чӣ хеле ки ҳама вақт мегем лайка биҷиқен то ки видео паҳн шава, дигарҳо ҳам ай вазъияти аэропорти Домодедово ва хабардор бошанд. фикр мекунам беҳтарин ай ин нафарҳое ки ай Домодедово ба Куло парвоз доранд пурсон мешавем вазъият чӣ гуна бигем билета чанқай харидагиана ва аввалан барои шахсҳои меомадагӣ маълумот мерасонам барое ки беҳад пурсон мешава. ай саҳар ай бигем ами аэропорт даем ай нафарҳои меомадагӣ пурсон шидем ки чӣ камбудиҳо шидестай. масъалан мегирем пеш меомадан пограничный контрола мегузаштанд мебаромаданд. ҳоли не ҳоли тафтиши дуюмбора мегузаранд. баъзеҳо мебароянд мегӯянд телефонҳоро зиёди бад кофтанд, баъзеҳоро гардонданд ай сабабе ки штраф карда буданд дар Россия, насб курдан рафтан омадан ҳамун штрафҳошон мебурояд ҷада бигем ай ҳамин сабаб гардонданд. баъзеҳошон бигем оилаҳошон овардиянд ки забони русиро намедонанд, фаҳмонда наметавонанд ҳамун нафарҳода камбудӣ шидестай ва шахсоне ки печати қалбакӣ дорем паспорти нав кунем гӯем хубтара барое ки ба печати қалбакӣ гардондан мумкин аст. паспорти нав қатӣ мебинанд ягон камбудӣ наёбанд иҷозат метиҳанд барои даромадан бигем нафарҳои меомадагӣ ҳамигуна вазъиятай ва пурсон мешем ай бародаро. салому алейкум бибин ку алейкум ассалом хуби тенҷи ака бешахшига шумо созин хубен саломату шукри аллоҳ ака ай Домодедово Куло Домодедово Куло билета чанқа хариден ака билета 19000 рубл кай ин ҳамин соатҳои 10 ба 11 буд ҳамин рӯз бале омаден аэропорти Домодедово гузаштем бигем тафтиши ҳуҷҷат чӣ хеле барои шахсое ки ягон навун ҳуҷҷат тафтиш нест беташвиш биёянд паҳн шидагиай дар байни мардум ки аэропортҳоро баста кардагианд. ай шахсое ки моро тамошо мекунанд хитан тамошо мекарди ака 100% дастгирия биҷиқан ҳамавақт биҷиқан шаглаки бале ҳамин аэропорт даем мисол ятиш раҳ намедона ятиш багажиш кам ҳаракат мекунем то ки дастгирӣ кунем. ва и бародарам мепурсем салому алейкум ака алейкум салом хуби тенҷӣ шумоам Куло будем шумо чанд қа хариде ака 20000 чанд қа пеш ака 1 соат пеш 1 соат пеш гузаштем регистратсия ягон камбудӣ нашид неш нафарҳое ки бигем дар ғарибия чӣ гуфтанеҳо дорем 100% ака ягон камбудӣ нест ҳама хуба даромадгоҳ дар тафтиши ҳуҷҷат не ягон чино бе камбудӣ ҳамигуна вазъият. ва и акаи фархоридам мепурсем салому алейкум وعلیکم السلام سلام علیکم хуби тенҷи ака شکر نه خدا خدا шумоам ба ватан парвоз дорем نصیب ان شاء الله чанд қа шид ғарибӣ ёдаем 10 ماه میشه 10 моҳ мешава ба ватан бо мебинем ё ки меистем نصیب خیر تقدیر چیزی باشه اون رو میبینی ай фархор мешӣ آوا ватан бирам фарёд мекунӣ да ака نصیب ان شاء الله ин бародарҳои мон ки бигем ки дар ғарибӣ қарор доранд чӣ гуфтаниҳо дорӣ барои ваё گفتنیم که خیر میکرد دستگیری کنین сабр кунанд тоқат صبر کنین тоқат کنین این گپایی که در اینترنت میشنوم مثلا او دروغن همه ایجا سوزه و به تشویش بیم برین аэропорти хеле ки маҳкам шидагиай ягон гап чап нест ҳама сода тугули рафтеса бале акаҷон лайка буҷиқане лайка буҷиқим ба бачаҳои завод мустрои сивяг ами акара дастгирӣ кунем ами билет бихарем бале акаҷон ин амҷа даем ин бародарам мепурсем барое ки се каса пурс небихадад мо хуби тенҷи акаҷон шуморам Куло бигем ҳамин ма чӣ видео мекунем бигем бо ҳамин мардуми Куло зиёдтар мешиносанд дар ҳамин аэропортам бигем беҳтаринай мақсад аз ҷиҳати ҳурматам ҳамаш аввалш беҳтаринай бо Кулобам бигем мардуми ҳурматӣ беҳтарин омаден аэропорт чӣ ака аэропорт 100% ака 100% гузаштем ягон камбудӣ нест ҳама 100% ай тай бародарои азиз ин ай ака мақсад ҳамҷа хизмати бародаро да ёрдам мекунам мефаҳмонам ҳама 100% беҳтарин суханҳо акаҷон омаде ай кадом даромадгоҳ даромаде шумо ай вихди се ай даромадгоҳи сеюм даромаде тафтиши ҳуҷҷат не ҳамин барвақт омадан хубтар ай фикр барвақт хуб ай о ака барвақт биёянд ягон камбудӣ намешавад хоб чӣ ки мебинанд ина ҳама гузаштаеста бигем ҳамин ручноишона ҳаҷмшона майда гиранд то ки штраф накунанд дигар ягон майда боша нағзай ова бале акаҷон раҳмат барои ҳаматон баромад кардан бигем роҳи сафед дастгирира ҳаёт набурорем бошем.